сокинони деҳаи пунуки ноҳияи ашт барои коҳиш додани хатари сел роҳҳои гуногуни мутобиқшавиро истифода мебаранд. Гулчарахон гиҷонда шумо гиҷонда хонатон дедму ҳамин паста ҳамин барои ободонӣ ман шумоҳо гуфтагӣ будам ки дарахт мекунедтон кабудизор мекунедтон гирди атрофатон ҳамон ҷоя якбор мефурӯед шумо мебинем ҳамуна якбор дида намо дар кор. ҳавохон роҳбари гурӯҳи занонест ки аз 8 деҳаи ҷамоати пунук ҷамъ омаданд. онҳо барои коҳиш додани хатари сел даста-ҷамъона фаъолият мекунанд. ҳар як зан дар маҳаллаи худ кор бурда ба ҳавохон ҳисобот медиҳад. вазифаи асосии онҳо шинондани дарахтон ва нигоҳ доштани тозагии атрофи сой мебошад ки деҳаро ба ду қисм тақсим мекунад. ноҳияи аштанда калонтарин сои аними сои моҳай ки саршавиш қариб 60-70 километр дурӣ дорад инҳо то омаданаша раҳанда чӣ бошад ва сел ку раҳанда чӣ бошад дарахт ҳайму хона ҳайму вай боғ ҳайму ҳамаша гирифта мебиёд. вақти гирифта омадагинда инҷада ҳеҷ мо эҳтиёҷамо намемонад барои эҳтиёт кардан. барои ҳамин ягона коре ки мо ҳимоя мекунем шинондани дарахту сохтани көпрук. дар деҳаи пунук ҳар сол 3 то 5 маротиба сел меояд ва роҳи деҳаро вайрон мекунад. ба гуфтаи ҳавохон солҳои пеш дар атрофи сой хонаҳои зиёд буданд, аммо бо афзоиши хатари сел сокинон маҷбур шуданд ба ҷойҳои амнтар кӯч банданд. хушбахтона дар 3 соли охир ягон ҳолати фавти сокинон бар асари сел ба қайд гирифта нашудааст. ҳамунҷа сел буд текис буд. анин ҷое ки ҳозир меистад аз ду ҷо сел мебиёд. ар тарсан ка мебиёд аз кӯҳ ҳам мебиёд сел. якбора мешад ки калон мешад одам илоҷ нест. барои ҳамин ҳам гирде соба фақат дарахт мешинонад барои он ки панҷ шуда набирад дигар хонаҳое нагирад. аммо ҳар сол мегирад. 3-4 соли охир ба аз сабабе ки яхҳо мӯлтар об шудиштааст барф шудиштааст дӯл шудиштааст сел мӯл шудиштааст. барои ҳамин агар ку сел шавад аллакай аунҷа ку мо огоҳ мебиёд ки бохабар шаветон инҷа молам гирифта мебирад одамам меафтад инанда ҳамон ба дарахт шинонда ҳимоя мекунад. ҳар сол сокинони ҷамоати пунук барои коҳиш додани хатари селфароӣ атрофи сойро аз партофҳо тоза мекунанд. онҳо садҳо дарахти решадор мешинонанд ки ҳамчун девори табиӣ хидмат мекунанд ва решаҳои онҳо хокро мустаҳкам менамоянд. илова бар ин барои ҳифзи соҳил сокинон сангҳои калони сойро намебардоранд. касе ки хонаш лаби соба ҳай бед шинондан дар кор бед ба қувват решаш ба қувват будан ба сафедор бед шинонад. барои он ки бедоя сел канда гирифта набирад якдигарша нихел кара баста мемонем. дафъаи охирон омадагии оби селанда ҳамова занг задан охтош навгарзаншта занг задан сони ман биромада ҳаминҷа ва худатонам хабаратон ҳай ҳаминҷа биромада ҳамсояҳо кати гуфтем ки бед оби сел меомадааст. ҳаминҷанда бисёр кас моли майда мепояд гов чаронда мегардад гиретон четтар ва бачаҳои гиретон ҷоҳои бехатарро баретон гуфтем то мо анча ҳамин маҳалламонги одамоя огоҳ кардем анча пешаша гирифтем бо минбаъд ҳамин коромои давом метем. канимуллобо инҷа бия шумо дар коред. мо июланда сел омад кӯчаҳои тамоман вайрон кара партофта ҳолати гузашта набуд инҷа мошинара мегузарад мошинаҳо гузашта натонст мошинаҳо дурни соянда монд якбора мебиёд инҷа муҳити инҷа носолӣ обошад тамоман хушкар намешад. ҳавохон ҳанӯз аз соли 1960 вақте ки сели шадид садҳо хонаро вайрон кард таъсири тағйирёбии иқлимро дарк намуд. ӯ таҷрибаи минтақаҳои дигарро омӯхта онро ба занони деҳа омӯзонд. ҳоло тавсияҳои ӯро тамоми аҳли деҳа амалӣ намуда барои коҳиш додани хатари сел чораҳои зарурӣ меандешанд. номи ман ҳавода ман худам гуштааст ки наравед унҷои ҳавохон маълум мебиёд ҷанг мекунад штараф мекунад ҳамон ба анҷом шӯндам намемонам штараф мекунам либос чақондам намемонам обанда чунки оби рафтаги пастангаҳо мехӯрад молаша таппакоши намепатоинам гирди атрофа. дар соли 2023 ва нимаи аввали соли 2024 дар тоҷикистон ҳолатҳои зиёди селфароӣ ба қайд гирифта шудаанд ки асосан бо тағйирёбии иқлим ва баландшавии ҳарорат рабт доранд. танҳо дар моҳи июни соли 2024 ҳамагӣ 28 ҳолати селфароӣ сабт шудааст ки ин рақам назар ба ҳамин давраи соли гузашта 19 ҳолатро ташкил медод.
طبق معلومات کمیته حالتهای فوق‌العاده سال 2023 ضرر سیل‌ها در تاجیکستان بیش از 30 میلیون سامانی را تشکیل داده است. در همین دوره تنها در ناحیه اشت بر اثر آفت‌های طبیعی 3 پل، 2 مکتب و زیاده از 50 خانه استقامتی آسیب دیدند.